барои ғарибо айноми ғарибачаи ҳар як минтақаи тоҷикистон мо тасмим гирифтем ки байд иҷод кунем. ина бо диққат бошем, қисми якум шай саломат бошем. рафтем. барои бачаҳои ёвон якумаш. ма ай ёвонам да Москва меҳмонам, да ҳамаи мулки ғариб дард мекунад ҷонам. ма беприкол бародарро ман намемонам, барои ки ай ёвонам ай мулки хатлонам. дилам гирёнам боша хандон ай лабонам, барои ки ай ёвонам ай мулки хатлонам. дар дилам пайдо меша 100 000 эҳсос, вақте дар ёдам занад чорум савхоз. ҳамаи савхозо района химзавод, илоҳо сарзамини ман боша обод. ҳамаи савхозо района химзавод, илоҳо сарзамини ман боша обод. Следующий бачаҳои ҳисор. ма ай ҳисорам бачаи кӯҳсорам, ай ҳама мушкилиҳои ғариби безорам. қариб ки 5 моҳ меша бепул бекорам, ба ватан баргаштан ҳеҷ илоҷ надорам. қариб ки 5 моҳ меша бепул бекорам, ба ватан баргаштан ҳеҷ илоҷ надорам. салом ирсол мекунам ҳисори шодмон, писарат дар ғарибӣ бемору армон. ватанаш баргарда бачаи ҳисорӣ, қараев мерем бад мутабака хирӣ. ватанаш баргарда бачаи ҳисорӣ, қараев мерем бад мутабака хирӣ. бачаи ваҳдат. специально ваҳдат сити. ма ай ваҳдатам зинда боши братам, ғарибӣ ҳар сол омадан шидай одатам. шикоят намекунам ай тақдири бадам, ваҳдат мерам замоне бараса навбатам. шикоят намекунам ай тақдири бадам, ваҳдат мерам замоне бараса навбатам. карасин кастан савд деҳай чуқайша, да ёди ман шумо мемонен ҳамеша. таманно дорам ба ту бахту саодат, азизам ҷону дили ман шаҳри ваҳдат. таманно дорам ба ту бахту саодат, азизам ҷону дили ман шаҳри ваҳдат. Следующий бачаҳои кулоб рафтем. ма ай кулобам дар питер дар азобам, ватан ма ёд кардам шабо ма бехобам. рӯзорам мешуморам гум меша ҳисобам, ай мулки ғариб раҳи гирез ма мекобам. рӯзорам мешуморам гум меша ҳисобам, ай мулки ғариб раҳи гирез ма мекобам. ба кулоб 10 рӯз пас баргардам агар, мара пешвоз мегиранд бачаҳои чармгар. ба кулоб баргардам соқу саломат, ҳазрати амирҷона мерам зиёрат. ба кулоб ҷон барасам соқу саломат, ҳазрати амирҷона мерам зиёрат. бачаҳои помир. наво чиридӣ. рафтем. бадахшон зинда бошед. ма ай помирам дар ғариби дилгирам, ёди ватани меҳрубон мекуна пирам. замоне хӯрух ҷона ман мекунам ёд,
برادران میگنم تو قد که برو زمان خروخ جونم من میکنم یاد برادران میگنم تو قد که برو سلامی گرم و جوشان روشان و شغنو دروازه ونج عشقاشیم یزگلو پسر در غریبی زیق پریشون ولایتی کوهستانی بدخشان پسر در غریبی زیق پریشون ولایتی کوهستانی بدخشان ما ای خوجندم ما امروز خرسندم برای که ای غریبی دیروز خدمت کندم جرغوتی خونگی میخرم با نونی گندم در نزدی مادری جون ای شدی میخندم جرغوتی خونگی میخرم با نونی گندم در نزدی مادری جون ای شدی میخندم درودی من با تو ای شهری خوجند سلام دریایی سیر و کوههای بلند آبی دریایی سیر شیرین است مثل قند خوجندی من مادر و من با او فرزند آبی دریایی سیر شیرین است مثل قند خوجندی من مادر و من با او فرزند همه مهمون میشویم در شهر خوجند خوریم آشی با یک با گوشتی گوسفند همه مهمون میشویم در شهر خوجند خوریم آشی یک با گوشتی گوسفند زنده و سلامت باشین بچه‌ها. این بود فقط قسم یکمی байди мо. лайка зер кинен, подписатсияра биҷиқен. агар ҳамин байд комментариҳои хубу лайкҳои зиёдро гира, яъне мо дарк мекунем ки ҳамин байд ба шумо писанд омад ва айдами қисми дуюму, сеюму, чоруму, панҷуму ва ғайра айдами ҳамин қисмҳои ҳамин байдо мешем. Сарбаланд бошен дӯстони азиз, дар паноҳи Худо.